ассалому алайкум, подписчикони азиз. Умедворам ки ҳама каса сиҳат сарбаланд хонобод тинҷ ҳастем. Хуш омадед ба канали Бохтар Сити. подписчикони азиз, касоне ки дар канали мо ирӯз нав тамошо мекунанд, наворҳои нави моро меҳмонанд, подписатсия кунед. подписчикони азиз, касоне ки подписатсия кардагиянд, фақат подпилитсия кунед. як таи лайка дареғ надорад. ҳамин лайка заданаш бепулай. иншоалло ба амри худо ки бо дар ҳаққи бародароне ки лайк мемонанд, комментарҳои хуб менависанд, иншоалло ки догурам ҳастем. подписчикони азиз, ирӯз дар навори мо ду сарғанаҷина ки биғизи ноз зоида ҳай. ҳар душам баҳри шумо навор мекунем, камтар маълумот метиҳем. тамошо кунед. хишру мола чӣ хел базебиша тамошо кунед, корпуси мола тамошо кунед. иншоалло ки беҳтарин молай як попаша хишру ҳамияти подписчикони азиз. мол худаш гусалай, касоне ки мола мешиносанд, худаш гусалаги ҳамин мол маълум аст. шохакош буварка айдони пашм берун набромаданоли. иншоалло ки беҳад арқаи хуб дорад, стойкаи хуб дорад. корпуси мола тамошо кунед. иншоалло ки карпатак фасонай мол худованд ҳеч наша касера мол куна. иншоалло беҳтарина беҳтарин шавад. подписчикони азиз, моло қарор доранд дар шаҳри Бохтар, собиқ ном Қурғонтепа. рақамҳои телефон 917 38 98 78. дар ин рақамҳо ватсап имо ҳаст. метавонед ки занг бизанед, харидорӣ кунед. касоне ки қарибан ба шаҳри Бохтар метавонанд ки биёнд дар хона айпешӣ бубинанд. моло подписчикони азиз, моло дар якҷоягирам савдо карда мешавад, тоқарам савдо карда мешавад. желательно якҷоя бошад, хубтар беҳтар мешавад. подписчикони азиз, лайка бизанед, подпилитсия кунед, подписатсия кунед. иншоалло наворҳои мо баҳри шумо, шуморо баҳри наворҳои мо дастгирии шумо пешравӣ кунем. баҳри ҳамин наворҳои мо як таи лайка дареғ надорад. подписчикони азиз, анами рақами номри яги моай мол гусалай 6 моҳа боло биғизай. подписчикони азиз, боз масъалаи алишам нишон метиҳем, мегзанем ба рақами номри 2. бародарони азиз, мола тамошо кунед. синопа беҳад масъалаи аҳлиш дар зинаи аввале ки моли аҳл худаш пул месаб. подписчикони азиз, аҳли мол худаш пул месаб. нархи мола боло менане ки моле ки гандаҳай қапидарина мемонад, шатазанай ё бузоирам шатазан бошад, ҳамон мол сифати хича паст меда. агар гарчанде ки хушрурам бошад. подписчикони азиз, ҳамин мол ина бепазай тарафи қафоша мегзарем. беҳад халтасинаки хуб дора. иншоалло ки як масъалаи чочпаша бинед, халтасинаи хуб дора. иншоалло мекашӣ, меқапӣ, ягон чӣ намедид. бикаш пеш камтар бачаҷон. як хушру тамошо кунед. подписчикони азиз, иншоалло ки мол беҳад мола ки аҳлиш худаш ҷононай. бародарони азиз, ҳарди молое ки рӯз дар навори моай подписчикони азиз, беҳад молакои аҳлан, масъалаи хурданшон ҳамаш кафолат дода мешавад. 6 моҳа боло биғизанд. подписчикони азиз, ҳамин мол характерна, худаш характер, ҳамин табиатан аҳл молай. бениҳоят аҳлай. фақат успед кунед, занг бизанед, харидорӣ кунед. подписчикони азиз, фикри ақидотонро дар зери комментария бинависед. сихана хуб шавге, сихани хуб гуфтан садақай. подписчикони азиз, ҳамин наворҳо баҳри шумоанд. мегзарем ба рақами номри 2. подписчикони азиз, ино гуфтанам над ки ҳамин рақами як ино нархиш 15000 сомонӣ муомила дорад, доставка дорад. фақат занг бизанед, харидорӣ кунед. мол мола ки беҳтарина. иншоалло ки касе мол кунад, раҳмата мега. мол беҳад моли калоншавам ҳаст. подписчикони азиз, мол барвақтар биқа рафтагия, ин гусалай ина ки беҳад моли попардори хубай. худованд касеро насиб карда бошад, харидорӣ кунад. иншоалло ки ай мол залал намекунад, пулаш қатиш меравад. мошоалло мол беҳтарин стойка дорад. тамошо кунед хушроги мола. иншоалло ки беҳтарин мол стойкаи нағз дорад. бояд нами корпуси қафошам иншоалло ки моли ғавсай. беҳад корпуси моли ғавсай. синав пари хубам дорад. иншоалло ки бо тозоиданша беҳад мол калон мешавад. подписчикони азиз, анами рақами дуи моай. имола ростига мо пареро зиёд навор кардем, парфтем хела талабгораш бисёр буданд, бисёр савдо кардан, архиш туғри нагирифт. ростига баъзе бародар ҷавоб додана натунистем рӯзи ҷамъа дар молбозор будем. иншоалло ки беҳад мола ки базебай, моли стойкадори хуба ҳамишам. нархошонам нархи дастрас. подписчикони азиз, масъалаи аҳлиш беҳад аҳлай, гусалаш калон дастам мезана. ҳамин мола мо 6 моҳа боло гуфтем, мумкин ки 7 моҳарам боша, баро ки синаки хубам дорад. масъалаи аҳлишам беҳад аҳлай. ина хушру тамошо кунед. аҳамияти стойкаи мола светчам свети хуба. иншоалло касе ки мол куна, ай моло мегум ку залал намекуна, пултон қатитон мера. подписчикони азиз, моло дар якҷоягирам фурӯхта мешаванд,
тоқатоқарам фурӯхта мешаванд. Касе хеле ки удобния ҳам хел занг бизана харидорӣ кунад. Бозам такроршам моло қарор дорам дар шаҳри Бухта собиқ nom Қурғонтепа. Рақамҳои телефони мо 917 38 98 78. дар ин рақамҳо имо WhatsApp ҳаст. Телефони дастӣ 24 соата кор мекунад. Любое время занг бизанед харидорӣ кунед. метавонед биёед дар хонаи пеши молоро бибинед. Касе ки якҷоя харидорӣ мекунад иншоалло ки боз муомилааш хубтару беҳтар мешавад. Ина масъалаи алиша нишон медиҳем подписчикони азиз. Баъд мегзарем ба масъалаи нархаш. подписчикони азиз ҳами аҳли мола бибинед. иншоалло ки бо як сина сафед чӯчакҳои хушрӯ дорад, халтак сина ки хуб дорад, беҳади беҳад чӯчак пари синаи фасони баъд дорад ҳами мол. ина тарафи қафош бепарза подписчикони азиз. ина чӯ ҷадман поша пота биг ҷадман як ҳеш ина тамошо кунед подписчикони азиз. ай тарафи қафо бовар ки намеҷем ба молам аҳлия ки халтасина ки хуби хуб дорад ҳами мол. ба дараҷаи олиш мола касеро худо насиб кунад. биркаш пеш камтар чӯ иншоалло ки сина ки хуби хуб ина халта синаро тамошо кунед подписчикони азиз. ҳамин моли аҳл худаш аҳла ё аввалаш худо аймё хеле шӯхию гандагӣ намерояд. ҳар я молое ки ҳамрӯз дар навори моанд ҳарчанд молои аҳли бениҳоят аҳли чун аҳлай хурданашонам хуб аст, стойкаҳои нағзам дорад. подписчикони азиз рақами дии мо нархаш 13000 сомонӣ муомила дорад, доставка доранд. моло дар якҷоягирам савдо мешаванд, тоқатоқарам савдо мешаванд. касе дар чӣ хеле удобия занг бизана харидорӣ кунед. подписчикони азиз баракат дар ҳаёти зиндагӣ ризқ рӯзӣ ҳама яки мо шумо насиб рӯзӣ бигардона. ҳамаи ҳамон бародаре ки дар ғарибӣ мусофиранд парвардигор айбало фатон гапшон баракат дар зиндагӣ ҳаёти ризқшон насиб гардонад. омадани дидори падару модаршонам насиби рӯзӣ гардонад. то наворҳои оянда худоҳофиз.